Ассалому алайкум тамошобинони азиз, барномаи Файзе Дастархон боз меҳмони кошонаи шумоён аст ва чӣ хеле ки ман дар барномаи гузашта ваъда додам, имрӯз Азамҷон боз ҳамроҳи мо аст, дар ин барнома иштирок мекунад ва ба ман кӯмак мерасонад. Салом. Имрӯз мо тасмим гирифтем ҳамроҳи Азамҷон як таоми хеле бомазза бо номи мастова. Ин мастоваи оддии анъанавӣ не, камтар дигархелтар тарзи тайёр карданаш бештар дар ноҳияҳо маъмул аст. Хуб, вақте мо дар шаҳри Истаравшан будем, дар барномаи соли навиро онҷо ба навор гирифтем дар деҳаи Чорбоғ ва мо як ҳамин таоми миллиро тайёр карда хуб моро меҳмондорӣ карданд. Ин хел мастовае гуфтанд ки ҷурғоташ сӯхта, яъне сардагӣ мекунанд, баъд биринҷро дар алоҳидагӣ меҷӯшонанд ҳамроҳи ҷурғот. Ҳамин таоми миллӣ тайёр мешавад. Хеле бомазза буд ва ман имрӯз ҳамроҳи Азамҷон мо кӯшиш мекунем ки ҳамин таомро тайёр карда барои шумо низ пешкаш намоем. Намуди зоҳирии мо имрӯз камтар дигархелтар аст. Вақте ҷевони худро кушодам, ҳамин либоси атласамро дида хостам ки аъзоини оиларо имрӯз як хурсанд кунам, табашон болида бошад бо дидани хуб чеҳраҳои мо, симои мо. Ва ғайр аз ин таом боз имрӯз мо кӯшиш мекунем бароятон, албатта ман медонам дар хонаи ҳама орд ҳаст, орд бисёр аст ва мо нон мепазем имрӯз дар тафтон. Хуб, кулчача мепазем ва ҳамроҳи ҳамин хӯроке ки имрӯз тайёр мекунем, оши суёк мегӯем мо одатан. Хуб, ҳамин мастова онро истеъмол мекунем. Биё дастамонро мешавем Азамҷон. мо тайёр. Тамошобинони азиз, акнун аввалин коре ки мо хуб ба анҷом мерасонем, ҳамин биринҷро меҷӯшонем дар об. Тамошобинони азиз, агар шумо дар хона тахтача дошта бошед аз дарахти зардолу, хуб бо табарча онро гӯшту пиёзро метавонед қима кунед, боз маззаи гӯштатон, хӯрокатон дигар хел бомаззатар мешавад. Хуб, аввал ман пиёзро ҳамроҳ мекунам. Чӣ хеле ки дар барномаҳои гузашта мо гуфтем, гӯшту пиёзро омехта карда онро хуб камтар намак ва зира пошида ғиҷин мекунем. Намаки бисёр лозим нест, чунки гӯшти мо намакхӯрдагӣ намакдор. Азамҷон, кадом калимаҳоро навишта истодаӣ? Ҳана болои стол навис. Китобатро мо навис. Ман ҳам назорат мекунам. шумо ҳам метавонед дар хона бо фарзандонатон дарс тайёр кунед, вазифаҳоро иҷро кунед. Вақтам нест, гӯён баҳона кардан лозим нест, ҳатто хӯрок пухта равон шумо метавонед кори фарзандатонро хуб назорат кунед. ҳамаи ҳамин калимаҳоро баъд аз ёд мекунед. Дар бораи чиҳо навишта истодаи ту? Адарбори оила. Оила. Хуб, оилаи ман ба фикрам ба забони англисӣ чӣ мешавад? My family. My family. Навис аъзоини оиларо, киҳо дар оила ҳастанд. Навишта истодаи,
акнун ҳамин гӯштро шумо метавонед ҳатто ба шакли даврача хуб кулёлача кунед, лекин ман мехоҳам ки мастовии мо ҳам то қимаш озод бошад, хуб дар алоҳидагӣ онро хуб мана ин тавр метавонед ҳатто мисли қурут онро кулёла кунед, лекин ман намехоҳам. Барои ман вақте ки қимаҳо озод ҳастанд, онро ба фикрам бомаззатар мешавад. Вобаста аз таом, барои ин таоме ки мо алҳол тайёр мекунем, ба фикрам беҳтар аст ки ба ҳамин намуд қимаро мо бирён кунем. Биринҷи мо ҷӯшида истодааст. Мо метавонем инҷо хуб ҷурғотро ҳамроҳ кунем. акнун ҳамроҳи ҳамин ҷурғот биринҷро меҷӯшонем то пухтанаш. камтар аловашро баланд кунем, ба ҷӯш дарояд, боз пасттар мекунем. хуб то он фурсате ки биринҷ меҷӯшад, лекин ҳар бор бохабар шуда истед биринҷро то ки тагаш нагирад кофта истодан лозим. ман албатта хуб ҳам ба биринҷ нигоҳ мекунам ва ҳам якбора бехиву пиёзу картошкаро ба шакли хуб чоркунҷа реза мекунам. барои шӯрбоча сардегӣ мегӯем. биринҷ тайёр шуд. мана як донаи онро гирифта бинед. мана биринҷ тайёр. акнун онро гирифта ба ҷои биринҷ дегро мегузориму ба пухтани сардегӣ шурӯъ мекунем. равған гарм шуд. акнун гӯштро ба дег андохта бирён мекунем. ин гӯшти мо ба фикрам қимаи мо бисёртар пагоҳ ҳам худо хоҳад, албатта рӯз ҳаст, мо бояд камтар сарфакориро ҳам ёд гирем. хуб нисфи ҳамин қимаро меандозем, нисфи дигарашро мо барои шаби дигар боқӣ гузоштанам мумкин аст. боз хӯрокҳои дигар қимадорро мепазем. то фурсати бирён шудани пиёзу гӯшт мо камтар барои мо гуфтем ки нон мепазем гуфта. барои ин хамиртуруш ва оби гарм. барои мо камтар шакар ҳам лозим аст, барои он ки хамиртуруши мо тезтар барам кунад. камтар як қошуқча шакар лозим. худ гармии об бояд форан бошад. сахт оби гармро наандозед, чунки хамиртуруш месӯзад. варам кардани баъд хамирамон мушкил мешавад, ҳатто шояд варам ҳам накунад. бинобар ҳамин эҳтиёт бошед. то он фурсате ки мо шӯрбочаро тайёр мекунем, хамиртуруши мо варам мекунад. акнун картошкаро меандозем.
نجوشته ما نخود را میاندازیم. اگر با آبی جوش نخود را اندازیم روی اون شخ می شود. روی نخود حاضر به خاطرم اومد خب وقتی که مادر کلونم بیمار می شدن ناتاب می شدن اون کس حتما به مادرم می گفتن که کلین یک تا اسمون مستوی سوختگی پخته دید. ما دیرتر با این مستوه وقتی که به جوش می دارد قیل همراه می کنیم. اگر دقت داده باشید ما اینجا تمد یا خود پمیدور همراه نکردیم. قیل می اندازیم بعد باز خوب ادامه میدیم. اکنون تا فرصتی آن که شورباچه ما تیار می شود خب ما خمیر می شوریم. کمتر آب و شیر تیار کردم. شیر رو کمی گرم میکنیم. کمتر ایلیق شود می شود. شکر لازم نیست. خب خمیر روشن این طرف گذاشته می شود. نمک بمولوسیم. انا خمیر ترشی ما هم ورم کرد. ورم کرد. اینجا روغن هست. خمیر میکنیم. لیق شد شیری ما. شورباچه حالا نجوشته است. اسلام جان تو نگاه کن دیگه نجوشد. شورباچه سخت نجوشد. اکنون کمتر به همین آبی جوش نمک همراه میکنیم. ما نان رو در تفتون میپزیم بنابر همین و ما خب ما بسیار خمیر نشوریم هم نه چون که نانی تفتون تیزتر شخ میشود. نمک کمتر. شیر رو همراه میکنیم. شورباچه جوشید ما تاکی الوه اون رو پستر کردیم. اکنون خمیر میکنیم. ازم جان کنی تو هم علاقه به فکرم کلمه ها رو نوشتی کنی کدام کلمه ها رو نوشتی؟ به من خوندی؟ My family. Braze, maze, siste, faze, grandmaze, grandfather. Braze این کی؟ Brat, برادر. برادر. اکنون خب خمیر ترش رو همراه میکنیم. خمیر ترش رو بعد اون که کمتر اینجا خمیر شوریدیم خمیر ترش رو همراه میکنیم بعد با دوام میدیم کار خود رو. خب برازه برادر. دوامش سیسته Sestra, خواهر. خواهر. بوسکی فازه Faze, پدر. مازه، مادر. مادر کلان چی؟ grandmother. گرندمازه. بابا. grandfather. آفرین کنی باز کدام کلمه ها رو نوشتی؟ Banana, lemon. ترجمهش رو هم یک باره گوی. Banan, banana, limon, lemon. خمیر ما قریب که علاقه تیار شد. خمیر رو بسیار موش میکنیم تا که قوتش خون نماند. خوب قریب تیار و اینقدر سخت هم نمی کنیم این خمیر رو چون که اون رو در تفتون میپزیم. ملایم‌تر باشد بهتر است. من باوری دارم که امروز ما این نان رو در تفتون میپزیم لیکن البته روزی فرو میرسد که ما باز نان‌های خب فطیر رو در تنور میپزیم. خدا خواهد. خب خمیر تیار. خمیر ما تیار. اکنون از آنجا با من یک دسترخوان بیار. بالای خمیر رو میپوشیم. اون رو نغز کک میپیچانیم. خب پیچانده در یکان جای گرم کک میگذاریم تا که اون رسد. بعد زواله میگیریم.
خب شورباچه کمتر جوشید. اکنون ما قیله رو همراه کردن ما ممکن. قیله این همون ریحان یا حلبه خشک کرده شده. аллакай бӯи таоми мо боз дигар хел шуд. бисёр як бӯи хуб аст. хуб, мебинем хамири мо расидааст ё не. хамир расидагӣ дастурхонро гирд пах кардамо аз онҷо. кани ман нигоҳ кунед. мисли думбача хамири мо мулоим макак расидагӣ. акнун камтар об бошида. ҳозир аввал зубола мегирем. баъд кулчачаҳоро рост мекунем. акнун зуболаи мо камтарака бояд дам гирад. то ин сатиро гир. аз ҳамҷо шӯрбочаи мо ҳам тайёр. ҳамин ки хуб кулчаро дем, шӯрборо ҳам мекашем мастоваро. камтар дам мегирад. камтар давоми як 5-7 дақиқа дам мегирад ва кулчаҳо бояд камтар дам гирифта варам кунанд. баъд онро ба тафтон мегузорем. кулчачаҳо дам гирифтанд. акнун код мезанему лаганди тафтон мечинем. ҳам хӯрок тайёр, ҳам нонпух. ҳозир як лаганди нонро гирифтем. дуюм лаганд ҳоло дар тафтон пухта истодааст. тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи файзи дастурхон ба интиҳои худ мерасад. ман боварӣ дорам ки дар хона шумо низ ҳамин гуна таомро бо номи мастова тайёр мекунед, кулчаҳои ширмол тайёр мекунед, нони бомазза пухта медиҳед барои аҳли оила. албатта ман боварӣ дорам ва пеш аз ҳама ман барои шумоям тани сеҳат, хотири ҷамъ, дили беғамро орзу мекунам ва бошад ки бо барномаҳои телевизиони Симои Мустақили якум бимонед. барномаи моро дар хона нишаста тамошо кунед. то барномаҳои дигар дар паноҳи худо бошед ва албатта ба мо нависед, занг занед ва гӯед ки боз кадом таомҳои миллиро мо ҳамроҳи шумо ён тайёр кунем. дар хона бошед. خیر تماشابینان عزیز تا برنامه دیگر در خانه بمانید. خیر.